جیگر افیر یکم لایک رحمتی کلام برای لایکات خوش آمدی. Таджичка якум лайк. Салом. Валейкум ассалом. Нисоҷон сӯзит инҷи. Салом алейкум апаҷон, шумо назме дурустме? Худо ба шукр соз. Ҷигари эфир. Нисоҷон хуш омадӣ. Ҷигари эфир резад, ман якум будам мега. Ҷанг накунен. Ман якум Нисоҷон мега. Мара шинохтин апа мега. Не нашинохтум. Нисо кияй? нашинохтама шинос мешаем. Шинос кахта эшмо ҳамин де мега апа оҳи о мебулам да ту да мӯҳои зардакате худое марам нашинохтам мега. خوش آمدین همه کسا. منم نشناختم نیسو. همه قیادتون کردم اپا جان. اوخی نمیدونم بچه دختری بگو با من همین گپا دادویتیم. زن میگه زنی حامله‌دار بهترین. این کی باشد جگرک نمیدونم نیستو. بابی بوداو که از ماشین میزنه تا بوداو تیز. ها زور کو چی زور نیسو خدا جانی هم خزیقم نه ایت کم ترک جوره نشانتیم ایدمی شوهرتون رفتو سیدمی خدا نشانتیه شوهری من بچه 18 ساله هایه نیسو جان تو هم نشناختی میگه حامله‌دار میگه. نه من حامله‌دار نیستم کی. السلام اپا جانی من و علیکم السلام نگارچکا چی خیلی سوزی سلامتیات خوب خوش آمدی. افتاب در مرا نشان داده است سویما کایسی ندر آمدن مرا فراموش کردین عزیزتی. نه جگرک ندونم شما کین میگه. با هوای پارکی نظم دیدگیم اومدم. وزی یگون کنجا کشیده میشینم.
мардака нигоҳ када не ва ҷигара гуфти ман зани ҳомила ҳавай ба зурку гуфтам. хуш бошин апаҷон ҳама вақт. раҳмат нигораҷон. нонота тамошо кардам имрӯз. нони уққа хушрӯ. ранги ман дамдамак будай. иққа ҳаво хушрӯ дар шумо. ҳаво хушрӯ мурдум ай гармира паплин қати. худо нагирад шумора ношигриҳо. на ақл дорен на тамиз. и абдусамад ай абдусамад ина гапо шинохтам. бо ман гуфтам ранги худам омадан ноно. не манам ранги ҳамун ноно дамдамаки хушрӯча. خودم خود ما تعریف نکنم هیچ که تعریف نمیکنه. ما تلفن قطعی یاتش خودم. رحمت اپاجونی نیساختان چه خیلین. واس کمیکوم همش زینی تایکو شناختین اپاجان به خودتون 5 روزنامه نبیارید به های علوش موبا ها رحمت کلان یا ماه 2 ماه روزنامه من هیچ که به هون نمونده بود. یا تا 5 گرفته مردک خرسان میشه. کی بوده است میگه عبدالصمد. همه جای اسکامیکو ها زینید. خمیره مجبورم که پیشیت کلازر دبشنم کن. سوز نگوره جان میگه تیپ تیپ پای میگه. تیپ تیپ ای زینب نباشد. نه اخی من شناختم عبدالصمد. نمیشناسی عبدالصمد؟ عبدالصمد اشورماتوف. سوز نگوره جان میگه مجلس پدر مادرم با شما تعریف میکنم. مجلس شویم با گاب نیست. همه امروز پارک با مردکو دخترو نیست. заказо нагирифтам ина духтаро. закази киртаҳома почта гирифтам. насиб боша ҳоле мерам распаковка мекунам. ака ман пеши дамешдам майли. ай худое. салом алейкум апаҷон сӯзен хубен. ва алейкум ассалом теҷеке сӯзи тинҷи саломатиёт хубай хоҳарҷон хуш омадӣ. бибиоиша салом апаҷон 22 лайк 20 гуфта хирсандам кардӣ 20 хонда метоба. ай хирсандира дига даҳано гизала каҷала буҷала шида хондаистам. бибиоиша мара чиха хирсандам кардӣ. сӯзи тинҷи саломатиё хуб кӯдакако сӯзан. ҷои кор срочно ина бинеин мега. ҷигари эфир учтари гап заниай а. шурик салом алейкум 4 лайк. ва алейкум ассалом шурик хуш омадӣ.
салому алайкум. чорум лайк бо каду задум рафтам ай пушти кору бору мидотон муборак. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбон боша шумора. раҳмати калом барои лайкотон. хай ҳавай кадуя ҳайф накунен, мо да партои манту мекунем. бо иди чӣ омадаистае ки ман намедонам? духтаро лайка биҷиқен мега. шишти мега ҳо ҳаминҷа дайна шиштам пеши ҳози нишон ти мага ира бо да сарм нафрора бо ягонта яке тоҷик боша оҳии шарманда дытташ даву параниго кадашитани рускиош бежан салом алайкум ва алайкум ассалом хуш омади бежан ҷои кор срочна ина бинен киртаҳо насиб кунад рӯзҳои нағз дапӯшен ба тани сиҳат апаҷон раҳмати калон бибиёишаҷон чӣ хеле ид ман ҳам наметонам нигора ҳози ман мардак ма шумо да нишон метим биёя хай ҳози нисо я мусафеда дид гуфт ки язна май гуфт барои ҳавай ба гапи ҳамон нисо нишонаш метим иди каду фаҳмо акаи добри пичилавод ма ай ҷои кори хидм безорум бояд ҷои кори дига наёвем ассалому алайкум ва алайкум ассалом готовим быстро и вкусно хуш омадӣ иди каду худо ака бра брайҷа хну хурдиме вай кафтарак ма ҳичи надорум ба худо ҳамин ягон чи ёфта биёд каса мехӯрем ман гишна мондам апай тахмина созини тинҷин саломатиётон хубай шукрона алло сос вкуснаҷон худо чӣ хели созӣ шута нишон буте сурат гирумша ки кӯдако хоб нараванд кӯдакора метарсонум эҳе тоба наход шӯи марам хеле одам тарсонак нестай не нишон наметем давом метем гап нест рост мега и додарим иди каду ҳаст дар россия наздик омадаистай амира бугу лайка қапен апа қапидам папа куҷодаи нарасиди олӣ ман тура ина да ҳамиҷа нигоҳ дорам тез биё дер кардум ку мега ҳо камтарак ку язнара бинем ба корра давом метем апай тахмина охи язнат оли раҳд омадаистай ин ҳозир да эфир даромадагӣ айку хел нагӯен ки акам намебиёя ҳо хаб замочик хаб мардак ҳамин рӯз аниқ мада як кока-кола мехарӣ ҳоли миёя куҷои да ҳаст омадаистай хушнуда ассалому алайкум апай тахмина шумо нағзмӣ ва алайкум ассалом хушнуда сози тинҷи саломатиё хубай хуш омадӣ ҳамиҷода ҳастӣ ай духта кам намошида рафтӣ ку ҳама каса хуш омаден ин эфирм начаспидаистай духтаро ин эфири 45 минута нестай нерафтам мега ки ҷо мерай ин акаҳо нигоҳ дора ё тоҷикан чӣ гуфтаистай гуфта апаҷон силка прикрепит кунен наметонам ки ҷон нигораҷон и дига программаҳай и фақат амо худи программа ман даромадаистам
ҳолӣ фаҳмид ки мо ждат дорем дар эфир язнара намеоям. Не меоям. меоя ранги тангем яке пайдо мешава ай пуштам неки ба фикрам. хушнуда салом обуна шавен мега. ҳа наз раҳмат шукри худо ҳамиҷаям корам бисёр шуд. ҳа фаҳмо хай омад мар ягонта занг зане мега гап нест. апаҷон шумо дар кадом шаҳред? аз ёдам биромад. ман дар шаҳри Калужский област. ба худои кампирака бинен ҳушм рафт. сину соли идамо чӣ хеле мегашта бошем. румолакҳои сафеди дроз, дандонои протез, калушо, масиҳо, киртаи дроз, остинои кушод. тоба худо ба ҳамон рӯза бирасона ки ис фасонай кампирои ио. бежан гап нест мега. ситора нуҳум лайк. ассалому алайкум обуначилар. ва алайкум ассалом ситора. қалайсиз? яхшими? соғликлар яхшими? хуш келибсиз. ман гирду атрофма нигоҳ дорам мардакма. тоҷинисо салом алейк. ва алайкум ассалом. юбкачаҳошта гап нест. охи худое. ассалому алейкум тахмина админка яхшимисиз гӯзалим? ва алайкум ассалом ситора. хуш келибсиз ҷонгинам. ӯзиз қандай яхшими? даҳум лайк. раҳмати калон тоҷинисоҷон барои лайкот. хуш омадӣ. кира нишонтон тиём озир не ёра не ё нигоҳ дорам. ман бо рума магарам уси кунам. қачи кафтаро ҷанг доране то ба ҳавая мезанам. виднае ки не русскиай сирут кадаи ҷабиё. ситора қаландарова марам хабар гирен каналма мегага. ситора қаландарова узбечка ай сурхандар ё. хуш бошен. чӣ ба идоф одам кам намедонам. тоҷинисо омӯзиши ютуб мондум лайка дӯстам. бало лазоре. раҳмати калон акаи овора. хуш омаден. созен тинҷен саломатиё хуб. раҳмат барои лайкотон. админка рафтосиду роҳба ман монда шидестам. не ман шиштам амиҷа ба ина скамейка ба шиштагим ина дидаисте ина уҷа ба сета не русски акаҳумон шиштаст. кока-кола хӯрда колаи ҳаваёра дида ҳаваси мома този мардака банкрот мекунем. мада ма вообще кола ҳичи намегира зарар дора гуфта. корея салом созина пашка. ва алайкум ассалом. кореяҷон хуш омадӣ. сози тинҷи саломатиёт хуб. апай тахмина икра кардем барои зимистонҳо. ҳамин 3 та 1 литра кардам. баъд 3 та ним литра кардам. ҳавай ба саймудам. имрӯз насиб боша мерам севома ҳам мара реза мекунам. да чи шакар да тар мекунам. саҳари варенӣ мекунам барои кӯдакакома. духтарчам варенӣ заказ кардак. мара гуфт ки буваҷон то ман рафта нагуфт ҳавай себот як галаб даст варенӣ кардам. он гуфт майлаш гуфтам. гапи духтар ма да замин намонам. гавҳараки чашми ман як таҳакай. таҷричка силка олиб келинг обуна буламан. чӣ хеле билет мега тоҷинисо. шукри худо банкаҳотонда гап нест. хай камкам манам занак шидам. ай духтар занаки пир шидам. магарам камкам ёд гирам. ӯ дадам нестай ки омада банкҳои мара маҳкам куна. мираҳмат салом соз хуб апашка и кадом тарафай мега и Калужский областай. худора шукр мо соз. мираҳмат худат созӣ. ина землякора нишон метиҳам. як туда шуда рафтаистан куҷои
ҳама каса созин хубин фарзанду хуб ҳастан. Апаҷон шукронаи Алло соз. Аминаҷон худат сози тинҷи саломатиёт хуб. хуш омадӣ. худо умракша зиёд кунад. раҳмат Кореяҷон. аз Тоҷикистон салому гарми ҷӯшон. Раҳмати калон барои саломои гарму ҷӯшон. Аминаҷон созен омаден мега Корея. ваалейкум Амина хуш омаден. хушнуда манда обуна шавен ранги шинос метовен канали ман биё шинос мешем. Парвонахон созен хубен фарзандо хуб ҳастанд хоҳарҷон. Не ман ягон фикр накардам хаёлам шавҳартон бошад бо хафа нашед апаҷон. Не нисо ман хафа мешдаги одам нестам. ман наоборот даже луткам намегирам. тоҷинисо хуш бошен. шукри худо нағз раҳмат апаҷон. чо карден ватану ҳама тинҷӣ? Аминаҷон соқу саломат рафта расиден ҳа унҷаҳо чӣ хел мегӯям. тӯба кардем ҳамин одамои хидмон интересни одаман. ҳаминҷа шиштагим пуштамда нигоҳ када шиштиян. ака ҳами қаки ман румол надорам. яки кирта изор ҳамаи чӣ дорам. изор не кирта. ина духтару ман ба маънию киртаи дроз мепӯшам. аминаҷон ира хондам. раҳмат Парвонахон нағз гаштем мегам. тоҷинистон раҳмат сиҳату саломат омада расидем. шукри худованд. интернети шумо зур буда Аминаҷон мегам. худо мардакҷони ман киҷа шиду. духтаро хоб ҷиқидакуме. апаи тахмин ҳамон қаламфуро ҳаво хонадам меиста. меиста. ман ҳозир дар хонае хонада ҳастай. вақте ки ина печка монданӣ вақт мешава ку хона гарм меша. ана ҳамон вақт ҳамаи банкома мебурорум ай хона. дига ҷо да мемонум. дига хонаи бе печка да мемонум. меиста. қаламфурам истодян. 6 та шитози мардакам гуфт ки бо 2 та 3 таи дига ку гуфтум ай дига қаламфур шурбош мекунӣ гуфтум. безор шидам ай чӣ кардани як дунё шида. оли мара духтаро ай қаламфур чӣ мекунанд запрет мекунанд барои ҳавай барои худша мераса. ҳами қағози мара медонем чӣ фурдест. аджика фурдест. магарам ки бурам я аджика ма ҳуй кунам. садоқат пазанда. салом салом. ваалейкум ассалом апаи садоқат. созен тинҷен саломатиё хубай хуш омадем. мегафон мега симкарта чӣ хели Аминаҷон. мегафон закрепит монен мега. нисоҷон закрепит карда наметонум ҷонум. Аминаҷон тоқат накарден ҳа то пагара мега. хозяйшка нигора апай видео экран мекунин ҳ мега. не ин ҳам хели программа ки нишон мета. ман дига имрӯз программа скачат кардам. 45 минута неста. 5 соат хоҳӣ 5 соат чанд соати хоҳӣ эфир карда мегирӣ. соз ку мега. тоқат нест мега. бибиёша ман мега. ҷими ман наёмад ку ахир шинохте ҷигарака админка мега. ту шинохтагӣ будӣ не ки мара нагуфтӣ анисо. ҷигарак киҷо шид. добрый день салом алейкум. ваалейкум ассалом.
созен духтаро чӣ ҳол дорен? Добриҷон, худоро шукр соз. Худо ки сӯзи тинҷи саломатиёт хуб кӯдакакот сӯзанд. Футболистам сӯзай. 14 лайк. Раҳмати калон барои лайкот. Не нашнохтем ба худо мегам фаҳмо. И ба худо мардак ма гуфтам нишон метем дига мардаки ма на миёя исну. ҳозир ай ҳамаи чӣ мемонум ман. Шумо чӣ нашнохтӣ? Не охи ба худо. Ассалому алайкум апай тахмина. Хурокота гап нест апа. Канали ислоҳ. Ва алайкум ассалом. Сӯзи тинҷи саломатиё хубай. Айна ҳад мардак ма диден у параи раҳдо омада истай. Ай у мара мушт нишон дод диден духтаро. У парадай. Грех браф ба худо дига намия пеши ман диден. Ви магазин браф ман бе кока-кола монду мара на мебара дидена. Вай шарманда ина гузашт пур рафт. Хай манам агарам уста брам пешиш не удромада броя ман чӣ мекунам. Ҳозир ҳамин тоҷико ягон чӣ мегам гӯш кунем да ҳозир. адмика аджикахӯрӣ мерем зимистон гап нест. Нисоҷон шумо наскам намо. Говлата нахрабо. Я видеои ҷобира тамошо доштам мардам ай хандара нав тамом шид омадам мега. Ҷобиракара тамошо доштӣ. Камера набошам ҷора я нарушени кадак зарам. Ира бинен омаданша ба худо. Мегӯй Шаҳрухан омадеста боша. мода наметова. И гапҳои мара мардак шинидааст диден. Дига пара қати омад у параи ра даруни магазин дуромада бирафт. И мошин беҳад бисёр буда. Хай нарушад намекунам. вақти паспортгирида шарманда нашавам бо. ман надидам мардакта ку мега. охи ман хидмам ба зур шинохтумайду. ҳоли ман суратша дар ватсапот мепартам. яъне бестем ман гузарам. е раҳмати калон. ина ман давидам гузаштам. медонем мардакам барои ман чӣ мехара. мирғ мехара. мирғ дусета мирғ мегира. диета даёнку. ҷӯшонда гречка қатӣ мехӯрам. да эфир будайда мардакат ку. говла тахӯрира шумо ҳам медонен. пеш хонаи хиштоманам дам хеле мешуд ай хиштоманам ки добре. баъд духтараш мегуфт ки қайсингулам оча мегаҳа говла тара хӯрд. ба мегум ку гов апа мегум гов мега куни оча май. баъди ҳамаи ёд гирифтаги уманам. 140 айша шидимтон да эфир будай да мардакат мега. апай добри мега тоҷинисо. обна шидим тоҷинисо ҳозир и Россияда говомон ҳама калон шида мега. нагу. ина мардакам шиштай духтаро ҳозир нишонтон метиҳам. неки қаврма мекана ха аҳамият натина. ина шиштай арусани годора алусани годора диди.
Салом. Салом. Тебе муштора нишон дод омадӣ? Маскам канд ман. Маскаи на пана овардам канд. Я чӣ кунам мира? Ина мо шиштем дикас. Раҳмати калон, раҳмат. Чӣ ба диета карсоде? Духтар гуфтак чаро диета? Срочно надо диета. Саломат бошен. Надидем ку мега. Шӯи ма вори исл мерава. Я шатташ мезана, усл мера, я шатташ мезана, ҳавас мекуна. Говда? Гова мезана ки добрӣ. Шине чахчах кунем, мушай накунем, бо мега не, ози магазин медроя. Чӣ буд дар списка? қаламфур нагирифти охи хайрия? И чия ин? Э давшка ҳавай басай? Тоба. Картара дори карта? Картаи аша намегӯм. Говаҳо меган. ҳоли дар ватсап нақлид мекунам добре, ай ханда расус меши, ҳами рӯз ростро до мерай. Э ҳа шӯи наз доште добриҷон мега, ҳо нисо мега. шумо чанд фарзанд доред мега? Ких шунуда? ашалча. ина бирафт мардакам. Дидем? мардаки қадду қоматдори хушрак дорам. эй худоем. ҳоб омад, ина рафт, нишонтон додам, лекин ай пушташ молодец добриҷон мега. Апаи добрӣ ба и шӯхиотон бо хандида хандида наброям. ҳамира бигӯ. дар эфир чанд касай духтаро? Ман ҳичи намебинам дар иҷа. даже то ҳатто ключ дода наметонам, ключ гирифта наметонам. тахмина ҳушум рафта, ай ҳамо прямои нишон додагид ҳар шаб аҳ нест ки балниса бра мега. апаи тахмина шуморо пурсидам чанд се та дорам хушнуда, ду бача дорам, я духтар. тоҷинисо ман шумо да обунаям мега. чо карден акам омад мега, ҳо нигора аката нишон додам надидӣ. и тоҷикаи уруса изана аҳволша бине, бурикоша бине. урус гуфтаме, ё тоҷика ё узбакай. ай хола дами пирид нахуд бурикои диридагӣ пушӣ. айша манам ҳастам шумо да мега. ман надидам мега. хай яке омаданша мебинӣ. ай хидма нишон тимми. ва фикрам ки ҳама духта мондем дар иҷа. ҳамаи фарзандотон мебиён пештонҳо, худора шугр очам меовардагишон, очам ё дадам. биби оиша дугона хуш омадӣ мега. теҷе механда, намедонам барои чӣ хандидаисӣ теҷеке. таҷричка нисо обуна шидагӣ мега айша.
иҷа магазинои ина бинен: Кари, Детский мир, Атлас, торговый центр, баъд дадрун инавус Атак, мардакам Атак дурума. Эх, худо бигирад шапкача тамома. Ира бинӣ. номи шапкаша нагирам ки o'zi мефаҳмад. Иша бинӣ. Апай тахминан номи улица чӣ? Ту даҳамиҷаи ки хушнуда? ҳоким кай шидагим шумо баиша мегаҳа расо нағз мешуд биёен мега кола хари бало хоки мазор кола мехара намехара мумкин нест мега хушнуда ма ҳам мега барои шӯхиотон апаҷон мега ман кор дорам апаҷон бадтар медарам алло нигаҳбон то майли ханикораҷон хуш омадӣ кола нахо тахмин газ дорай мега аку не намехӯрам намиёра шӯйма агар ози ман мебудам мегирифтам да корзинка мепартофтам ман ки нестам да ҳаётиш намехара не ман да питеру духтари хола мавсунам дар ҳамуҷа фаҳмо духтаро соат чанд шида буша 6 шидай 6:39 будаги маршруткада успед мекардагимон фаҳмо хушнуда и занак точно жакет шай ҳамо садавот харидаги ҳай ҳоп безебай нахӯрен добриҷон ҳамин рӯзо товба кардам агар не меҳмоном омадагианд чияна ҳами тадилам беҳазр даҳаномекта талх орӯз духтар мара савол дода буд ки даҳанат талхай дилит беҳазр мешава ба зиқ шуда истам ҳаваёра фикр мекунам ба худо кай 3 сентябр мешава бечораи мардак мега ки занак мега ҳамин 3 сентябр бишава мега бира ку духтарот анализота чӣ мега агар мега соз бироя мега хай фундамента бирезем агар хай ягон лечение бига агар маҷбурам ки фундамента пулша мега ҳамара да лечение ту расход кунам ба худам қабу дилам сух шунда ки меҳнат кардаги пулоша ман да лечение расход мекунам худоҷоне хай худо илоҳим анализа ҳама соз бироя домо 9:52 ва шавай мерем ягон рӯз иншааллоҳ гап нест хушнуда омадӣ ҳе бигӯ омин омин добрӣ иншааллоҳ ҳама соз мебирояд тамоман фикрша накун ҳо апаҷон фаҳмо охи добриҷон очам қати гап задам очам мега бачам ту мара дида будӣ дар ин вақти касал чӣ қадр қоқ зада рафта буду мега ту агар касал мебудӣ қоқ мезадӣ охи мега шукронат шава мега ҳамита рӯҳои калон калонак дорӣ фар бечае мега ту мега хеле касал нести бачам худо нишон натия мега апои тахмина шумо гражданство надорен озираш да споридам ки ҷон айша
ози переселение да спурдагим госпрограммада иншаллоҳ 5 октябр меброя сразу гражданствода месупорум. Баъд насиб боша чӣ мекунам, охири январ да мегирам, агар 3 моҳ да броя. Агар садои дил. Салом алейкум сӯзен хубин занако. Ва алейкум ассалом. Хуш омадӣ садои дил. Худотсозӣ тинҷӣ? Хушнудаи апа якум саломатитон нагӯед пул ёфт мешавад. О аха акум, ман чӣ бугӯ, ман намехоҳам ки мардак ман меҳнат карда пул ҷамъ кардааст, намехоҳам ки да ман расход кунам. Мехоҳам ҳамин кӯдакаком да як хона дар кунем. Ҳозир шу мега ки и мега ҷое ки мо зиндагӣ мекунем ҳама радиатсия чи ҳама ҳамиҷа да бисёра мега биё ай ҳамиҷа кучида бирем, мега мардак. Намедонам, охир ман документ карда истам. Документҳоро кунем, ба мебинем як чи фикр мекунем. Нозим ҷон 16 лайк. Ассалому алейкум сӯзен хубин иншааллоҳ. Ва алейкум ассалом Нозим ҷон, хуш омадӣ. Сӯзи тинҷи саломатиҳо хуб. Иҷа кадом шаҳра? Иҷа шаҳри Калужская област. духтаро ман намози аср махонам бо миёмайли хайдобриҷон. О определение қатъӣ мешавад. А духта определение не переселение бугӯ. Фаҳмо мега Айша. Айша ту да ман зангулаш қатъӣ шидагӣ ё безангула? ман ҳози миёмайлаш ҳамаш мешад вақташ қатъӣ мега Айша. О рост мегӯй. ҳамин рӯз то якнима хоб рафтам. товба кардам. ай соати 9 хоб кардам, намедонам. 9:30 буд хоб рафтагим, хати 1:30 да бедор шидам. вай занака ки гӯш кард гӯдакома кушен мега ку тоба. Ки? Ман надидам ира. Расул ассалому алейкум. Ва алейкум ассалом. Цип хуш омадӣ. шумо ҳамиҷа биден ку ози миём меген очаҷон. Ва алейкум ассалом акай пахтақанду. сӯзен хубен хуш омаден. оҳи и Расул ранги пахтақанд сафедай ҳа? апои тахмина куҷотон дар мекунад? ҳеҷ ҷом не хушнуда мен чи миёном ҷигаром ҳамаи ҷон дар кардаиста. ӯ рӯз ӯзи рафтам барои гирдаҳом, ба гирдаҳом ҳама тоза буромад. баъд қиртиқ маштавикама ӯзи кардан, гуфтанд ки камтарак гуфт киста дорӣ гуфт да қиртиқам. баъд агар не қиртиқам тамоман дард намекунад. баъд ё гуфт чи киста ҳай гуфт ё чи ай узел гуфт. узел ай чи намедонам аку анвои қоидаи аввайёра. баъд хай духтари онколог яке ай пешам буро ман нишонаш додам. мега ки ҳоли мега эндокринолог да запис кардам аку 3 сентябр да ку бурам ҳоли чӣ мегам ваё. баъд ӯзи мекардагӣ одам гуфт ки ту хела хароб кӯхта гуфт. барои ҳава айдин ҳай авқота каму имрӯз мастоваи бе руған кардагӣ будам. дина ҳавая хӯрдам. баъд порсия авқотома кам кардам. барои ҳаваи мардакам мада ози мирғ пирғ гуфтак мехара насиб боша. баъд чӣ мекунам? диетаи сахт меқапам барои саломатии худам. апай таҳа ира хонда воҳ ман бисёр хобра хушум мерава. барои ҳаваи бисёр хоб намерам.
ман беҳад бисёр хуб ва нағз мебинам. Канали таҷма маданӣ надидам неки садои дил. Хушрӯ бошен мега. Машина салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Созен хубин ҳама каса. Истораҷон сози тинҷи саломатиёт хубай хуш омадӣ. Нозимҷон кияй узана худша мекушам бугу мега. Алейкум салом раҳмат. Шумо чӣ хеле напай машина? Айша апай тахмини шумо мана мегӯен ҳа бозан гула шидагим ҳо хе Айшаҷон. Алейкум салом ва раҳматуллоҳи хуш омадин апай миллион сафо овардин аз дидоратон шод шидам. Оҳи ҳами қахшрувакем ки акай расул медаван ай пуштмон мега. Оҳо салом дил сози хубӣ мега. Машина салом хуш омадӣ. Машина хуш бошен. Ман омадам салом додам якташ алек надод. Фатима усаро иштиҳота гап нестай апаҷон мега. Чӣ ба хоҳари ҷун? Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Диз мемонам мерам мега. Садои дил агар хурсанд бошӣ ки диз монди бира 50 дизам бимон ба худо. Ман парвои диз надорам. Соз худакат сози бачаакат созай. Ай апай машина стора ном доштай мега. Ҳо намедонӣ чӣ ба мана ай гурӯҳ ут мекунен. Охи Мафтунаҷон чанд кас мега ки актив нестай мора тамошо намекунад. Барои ҳавай садои дил апаҷон ман навомадам бахшиш ина. Ва алейкум салом апай садои дил. Ай ин апай садои дил и занак ҳама бача гуфта шидам. Ҳама каса нағзен худора шукр соз Мафтуна худат созӣ. Расул ва алейкум салом хуш омадӣ ҳамсинф. Апай тахмина дига нома нагир мега. Охи ман нагирифтам стора. Ина дига кас гирифтагай. Вай фаҳмид ман нагирифтам ку. Машина гуфта шидам ай ҳама омадагӣ. Диетает омада мефораде. Не диетаи якрӯза не. Хоҳарҷон барои саломатӣ, барои фарзандо, ба хотири фарзандаком, ба хотири мардакам дугона нагирифтанаш. Раҳмат шумо чӣ хел Мафтуна апаҷон? Апай машина бас кардам мега. Ина Расул гуфтааст. Зебонисо созен апаҷон мега. Чӣ хел надидам мебинам ку касе бинам. Ина мама Осия чанд кас гуфтак ба видеои хай чанд каса баъди чанд рӯз мебинӣ барои ҳавай. ҳар рӯз ҳама мекофтира да ҳамунҷа ки Мафтуна Питер ҳастай да ҳаминҷа нестай ҳастай нестай. Садои дил зан мега ҳам фаҳмо. Ман занак не духтаракам 3 таҳак бача дорам. Кампирам наген бо мега. Гап нест. Бестен измини. Садои дил мужикай измини. Ба худо нафаҳмидам мега. измини гуфта чӣ гуфтаистай? Тахминаҷон чӯка дида куҷо? Зебоҷон сози тинҷи саломатиё хубай хуш омадӣ. Кӯдакакот созам тинҷа. Ман да ҳаминҷа шита мардак магазин даромадагиай. Ҳо садо мега. Оли ёшак будай ай сад гулат нав яктош гуфтай мега. О дина дидам ку гӯшбирён десерт мега. Хоҳарҷон ай тоба мазоқам накун. Ӯ гӯшбирён да чӣ буд? Ӯ дамлама тушид кардагим гӯшт мумкин ай хӯрдан. Акун ин хеле не ки ай гӯштам худма маҳрум кунам. Зато десерт ку уже не ку. И хоҳари раднои май Фатима Усарова. Фарзанди падар май. Гоҳ-гоҳ бекор мона эфири апаш медроя. Лайк ҳамондӣ? Апай звезда созен хубен мега. Звезда ку ман надидам.
мега изменять мекунам. Ҳао фаҳмо худои и расула 100 бор мегум шарманда накӯ. Урусӣ нанавис, бо урусӣ менависа. Фаҳмо соз раҳмат, моям соз илоҳим соз бошед. Раҳмат зебоҷони ман. Ман кай вақт ёфтам мебинам тахнаҷон аз мама осия дидагим то охирша ҳеҷ гап надорад. Ман гурӯҳанда рости гап намезанам, фақат видеошо тамошо мекунам. хай битеш охи ягон кулучаи болқат кира ки ключ надорад айҷа. Ман ключ дода наметонам. И дига программаи Нозимҷон таварай фаҳмем нар или мудда буданша мега Фатима ҳо мондам лайкак мега фаҳмо ҷиянчаи ман чӣ хелай ҷиянҷони ман гангули хола ку гангули хола инами апай машина номаш ба русӣ звезда мешава. Садои дила мега Зебонисо лайк мондум. Шумо ҳам мара хабар гирен мега Нозимҷон ту дар каналот мон лайкоя мега даври ёшима Нозимҷон айра хондум. Расул дода раҳмат соз шумо созен лайко ин конкурс ба ми мега гап нест мегирам хабар намондами то ҳол мега Малика оҳи Малика кушти бубота биё апай тахминат чор маро нахондед куҷода ихшнуда ман нахондам Майлаш апа ман кӯдакома прогулка бурорам бо идаф медаром майли хушнудаҷон надидума пропускат кардам чанд сообщениёра майли хай раҳмат барои дастгириёт хоҳарҷон бо биё салом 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 ва алайкум ассалом Малика хушомадӣ сози тинҷи саломатиёт хуб кӯдакакот соз ҳамиҷода ҳастӣ апай звезда меша алҳамдулилло созе мега ва алайкум салом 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 мега Нозимҷон сози саломатӣ тахмина мана ёд накардене мега Маликаҷон ёдат кунимам чӣ кор кунем тра на номерота медонем на канал дори айкиҷо биёвем тра биковем Малика ва алайкум салом ва алайкум салом ва алайкум салом худованд ҳама вақт соз бошен мега машина майла шапаҷон худо шифои комил диҳад раҳмати калон хушнудаҷон машина созӣ мега зебо о лингои қоқидар хук апай звезда як ҷаҳон сипос мега хайр ба бахти фарзандотон соз бошен раҳмати калон хушнудаҷон омин мешава шукрсоз ман ҳамроҳи дугонам гаштам ай автобус ёфтумшаку худо бигирав дугоната дига ҳавая ёфти мора айёда тамоман буровардай ай рамкаи одамгарӣ буровардай мора звезда ку мега звезда машинара мегуфтиян бегаҳ шид салқин шид ахир ту шута бозан метида Малика мо ба иқа гарм ки мега ҳамиқа гарм мода гарм буд озина салқин шид паплин қати хунук хӯрдам ира бина ина курто парида истай хунук хӯрдам ба худо расо гарм мода салқин шид ях кардам Зебонисо апай звезда паноҳи гап задестай шумо намебинен мега мепазӣ мега
машина механда модам гарм мега аввал дастаҳа ҳалол мекунам баъд дасташа ҳалол мекунам аҳа аку ту аз закази мара нагирифтӣ собун губка соат чанда мешинӣ 6:18 да 28 хадиё примагани ба усу мерем иҷа қати намерем пятёрка чида медрой ай светофор мегирем так хайрият ин эфир соз коркарос ҳа зебоҷон болора хон мегам алика ҳози ина мардакм рафта ист ҳози чӣ наистаем аввал дасташа ҳалол мекунем ира хондам ку бо ӯ апай звезда чаро кам намошидем мега тахминан и шута ё мардак брагмша шута ё мардак ҳаёти зиндагии ма ҳай озмаҳу ина шикофта медурам намедонам антен меқапа на ина меқапа хай буромадам ва гам мезанем тунелча да медурам да озима эх дуҷуне киҷо омадам мардак шай мега акай расул да ман лайк мондем каналтон қатӣ мега корон бисёр мега машина ҳама эфири мада фақат коротон бисёр мешава ай ҳаматон ина иҷа тунелай духтаро мо ҳозир буромадам эфир наравем бо ҳози ман гум мешавада худои ина эх худои табуи бетаб менаҳӣ мактаб мехоҳ ҳамин сумка дар пушташ ҳавай курон бисёр мега апаи звезда фаҳмо мега ҳозир не вообще-то телефон кам истифода мебарам бигирез меқапанад мега ита саги бетабаӣ мадане мардакое ки да пушт май ҳаваёда ҷакида истаи бетабина апай звезда чӣ бай хел мега чӣ ба каҷела раҳ мегардӣ чӣ хеле каҷала поба бугӯ худора шукр пои бутун дорам дасти бутун ҳамаи ҷон 100%ай каҷала буҷала раҳ намегардам а духтар ман дастмам хеле када якпара када рафта истам мусрора нишон наметим кина ина иҷора нишон дада мерам
автобуси моҳай ай успед мекарда бошум ё намекарда бошум ваҳ малика тирам фаҳмиди каҷала гиша мега рост аи телефон фоида нест китоб хонум бисёртар мега рост мегӯй мама влог теҷаки 21 лайк салом ва алайкум ассалом худоё созен хубина паҷон худоро шукр соз мамаҷон сози тинҷӣ саломатиё хуб хай паноҳи ҳаматон ба алло ман метисима мети хай бикасабти ҳамита шофирш безе пай мекуна ҳамира кышт ҳамирӯз то овардананеки сутуни хонадонат ку мега ҳамиҷай ҳама вақт суз бошен раҳмат мамаҷон хай паноҳи ҳаматон ба алло машалло апай машина аллоҳ зеҳнтона бурро кунад апай машина барои мо дуогӯ бошен дудари исломӣ мегам ҳама тарафа 22 лайк раҳмати калон барои лайкот ҳама тарафа сози тинҷи саломатиёт хуб хушомадӣ можно да пройти спасибо ҷо гирам ята худам ба ҷои нағз ҷои нағз барои сумка ҷонам худоҷони ин барои худам ку бинумша мега не чашмаш мекини малика ай ба кросовки мегаштай кува пай тахмина очока даина кросовки ча макасинка чақати мекардем дя летни ҳамиҷа даим мега папа малика ина папа может асалакай ман рафтам нағз мони наишаҷон азо раҳмати калон барои дастгириҳот чашмоша пӯшида нигоҳ мекунумша мегам тач папа ои папа мега тач папа киай бо худо тач папаш будай оли номи мардак ма каналшам тач папа мекунам агане аймо папа может шумон ҳам меган вой иҷада чанда папаҳай меган ассалому алайкум ва алайкум ассалом тач папа хушомадӣ дута папа шида иҷа папа может язнатай ҳеҷ кан нест дар автобус ба худо хоҳӣ дроз букаш ай ман метофтам аёина малика кушти бобота
این شوفیر همی بوده بلود بزنه امیر سری سفید در خود کشتی مورا آتش ای добрый میفریم светофор میریم که خوج خدایی هر دوان انجام تیم خیلی کرد